Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро ҳамаш тракторҳои беҳтаринанд. Аз 10,000 сомонӣ сар мешавад. Қимати арзон баҳри шумо омода кардагием. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайк аз шумо ҳамин хоҳиш ядона лайки бепла биҷиқед. Дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва дар шумо чизе махкулад дар комментария бинависед. Иншоалло мо пешкаши шумо мекунем. Дискҳои фурӯширам ҳаст, покришкаҳои фурӯширам ҳаст дар ин навор. ва шумо чизе фурӯшие ки дошта бошед бародаро, рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экран гире равон кунед. Иншоалло мо баҳри харидоро пешкаш мекунем. Худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. Видеоро то охир тамошо кунед. трактор МТЗ 81 соли баромадаш 1997 солай қарор дорад. дар ноҳияи Кони Бодом. нарша 93,000 сомонӣ мегӯяд. трактор дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳамаи маълумотошона дар рӯи экран нависагия. касоне ки харидори аниқе, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100% техпаспортш навай аз ҷош заводид мешавад бародаро. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ 80 қарор дорад дар ноҳияи Фархор. дар ҳолати хеле хубай корӣ, ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100% аз ҷош заводид мешавад. соли баромадаш 2007 солай 6059 соат гаштагиай. ҳамагӣ балонош пачкаай. нархша 128,000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро мотор МТЗ 80 қарор дорад дар шаҳри Исфара. мотори навай пачка. барои тамос ина рақамҳош дар рӯи экран. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. нархаш 3500 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. ин мотора 3500 сомонӣ мега. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ 82 қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. трактор дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. нархша 55,000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. ина трактора бародаро ҳолша хутон бинед. созай, ҳай мекунӣ, замин ҷифт мекунӣ. ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. фақат мехариву замин ҷифткунира сар мекунӣ, пулша мебурӣ. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. марҳамат. трактор МТЗ 80 қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. аккумулятор статераш техпаспорт навай бо савдо мешавад. срочна пусум дар коршай мефурӯшаш бародаро. нарша 48500 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. 48500 сомонӣ, нархи арзон. аккумулятори статераши техпаспортиш навам бародаро. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. покришкаҳошам навам бародаро. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро дискаҳои фурӯшӣ барои МТЗ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. размериш бародаро 15x5 фавран фурӯхта мешавад. 2000 сомонишу мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро диска ва покришкаҳои фурӯшӣ барои МТЗ. барои МТЗ юмзай Т40 мешавад. размеришу 15x5. нархшуа 8950 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. размерҳои покришкаш бо дига ҳам бародаро 18x4 қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. касоне ки харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. бештар маълумот дар рӯи экран нависагиед. марҳамат, занг занед. трактор МТЗ 80 нархша беҳад арзон мега бародаро. трактор МТЗ қатъи плюкш фурӯхта мешавад. 39999 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. состояниш навай, плюкшам нави созай. мегирӣ, замин ҷифт мекунӣ, мегарди бародаро.
касоне ки харидор бошед марҳамат ина трактора бародаро худтон бинед дар минаи заминай. касоне ки харидор бошед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор ягон камбудӣ мега надорад, ҳамаш 100% замин ҷивкайс аст. ина бародаро худтон бинед. трактор МТЗ-82 соли баромадаш 1991 сол аст, яъни 100% ягон камбудӣ надорад. чанд чизаш қатъи фурӯхта мешавад. ина бештар маълумот дар рӯи экран навистагиай. плугшая, картушка канакая, бо намедонам иш чия бародаро, ишам қатъиш фурӯхта мешавад. нархша 90 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. чанд чизаш қатъи фурӯхта мешавад бародаро. касоне ки харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор МТЗ-80 соли баромадаш 2021 солай, қарор дорад дар шаҳри ҳисор, нақша 235 000 сомонӣ мега. трактор пачкай бародаро, трактор пачкай, ягон камбудӣ надорад. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. касоне ки харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор нав пачкай, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-1222 соли баромадаш 2021 солай, қарор дорад дар шаҳри ҳисор, трактор пачкай бародаро, яъни 100% соли баромадаш 2021 солай, нав буромадагия трактор, ина худаш дар дурунаш соҳибаш штагиай. пачкай, нархша 470 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ина бародаро трактора худтон бинед. касоне ки харидор бошед трактори пачка марҳамат ина рақамҳош дар рӯи экрани шумо скрадаш беҳад бисёр дорад. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. трактор МТЗ-80 бародаро қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. чанд чиз қатъиш фурӯхта мешавад бародаро. плуг чизил дорад, документош ҳаст, аккумулятор навай, нархша 50 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. трактора ина бародаро худтон бинед, ҳамаш 100% плуг чизилшам навай. касоне ки харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. аз ҷош заводид мешавад бародаро. ина бародаро марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-82 трактор нахаду 100% мега, камбудӣ надорад, балонош нав бо плугаш, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. бахудод беҳад нархш арзонай бародаро, 10 000 сомонӣ навистагиай, нархша 10 000 сомонӣ. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо итарин нарх дар ҳаёттон намеёбед бародарои азиз. касоне харидори конкретни бошед марҳамат, трактор қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ-80 дар ҳолати техникӣ қарор дорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, аз ҷош заводид мешавад, ҳамаш 100% қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, нархша 47 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. трактор беҳад хуба, ягон камбудӣ надорад, аз ҷош заводид мешавад, нархшам арзонай бародаро, 47 000 сомонӣ. ина трактора худтон бинед, гулака бишхе қабида саларак намефурӯшмаш. касоне ки харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро покришкаи фурӯши IMTZ-952 бародаро бахшиш, IMTZ-952 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ина размери ҳамаи чизишами дар болои экран навистагиай. касоне ки харидор бошед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-80 дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Исфара, нархша 57 000 сомонӣ мега бародаро. касоне ки харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. трактора бародаро худтон бинед, нави созай, чизилаш намедонам қатиш мефурӯша намефурӯшад, дорад плуг чизилам дорад, бо дар ӯ бораш нарх мекунед. касоне ки харидоре ина матора худтон бинед, нави созай, ягон камбудӣ мега надорад. касоне ки харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. трактор Т-28 дар ҳолати корӣ қарор дорад, ҳама чизаш нав кадагиай, камбудиш ягон камбудӣ надорад,
аз ҷош заводид мешавад. Ягон чӣ нест, ҳамаш 100%. нархша 27000 сомонӣ мега. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ҳамин соҳибаш гуфтагия ки илтимос беҳуда занг назанед, харидори конкрет набоша, марҳамат рақамҳои ман қатъӣ занг занад. трактор Т40 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 13000 сомонӣ мега. бу савдо карда мешавад. касони харидоре ина трактора бародаро худтон бинед, глода пешаш ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. трактор навай аз ҷош заводид мешавад, ҳамаш 100%. касоне ки харидори конкрет набошед, ҳамин трактора харидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. марҳамат бародаро, касони харидори конкрет мебошед, марҳамат рақамҳо қатъӣ занг занед. трактор Т16 бародаро дар ҳолати хуб қарор дорад. итари бародаро дар қишлоқи мо намак мефурӯхт. бародаро ҳамитари трактори қатъӣ дар қишлоқи мо намак мефурӯхтанд. тракторои хубанд мега. нарх қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархша 15000 сомонӣ мега. бу савдо карда мешавад. касони харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. бародарои азиз, аз ҳаматон миннатдорам ки камара дастгирӣ мекунед. ягон хатогӣ боша ҳатман дар комментария бинависед. худо нигаҳбонтон боша то видеои оянда.